Нигина Амонқулова, ситораи эстрадаи тоҷик, ки сурудҳои халқӣ ва дигар сурудҳоро дар жанри ретро ба иҷро мерасонад ва бо чеҳраи дилкаш ва либосҳои миллии хеш дили мухлисони зиёдеро ба даст овардааст. бори аввал ӯ дар фестивал озмуни Андалеб иштирок намуда ва пас аз он маъруфияти хешро дар байни оммаи мардум соҳиб шудааст. нигина 3 январи соли 1986 дар шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд ба дунё омадааст. миллаташ тоҷик. падараш ронанда буда, модараш аз рӯи ихтисос муҳосиб аст ва дар оилаи 5 фарзанд мебошанд. бародари калонияш Хуршед ном дошта, соҳибкор мебошад. бародари дуюмаш бошад Хусрав, коллеҷи мусиқиро хатм кардааст ва сарояндагӣ мекунад. сеюм бародараш бошад Хайём Усто ва додараш Омиҷон ҳоло дар мактаб таҳсил менамояд. барои тайёр кардани сурудҳои нав ба Нигина Амонқулова композиторон Аслиддин Низомов, Орзу Исоев ва Даврон Раҳматзод ёрдам мерасонанд.